سلام علیکم اپایمانی جان. سلام علیکم اکا. ساده نپات اینجا. میشرماد اکا جان. بازیو چی گذشت؟ بازیو بهترین زور. امروز چند گل زدی؟ 2 گل زدم اکا جان. مالادیس. چخیل 2 گل زدی؟ بودی شما یک کو؟ آخی گلشه دوباره تاریخ ما زدم. سلام علیکم دوستان عزیز. کدوم میده که بلیط‌های ارزان در کره معلومات با واتساپ اوکس شهنازه زنگ زنید. بلیط‌های ارزان و باوریناک است. янга росига баъзе калимаҳоша нафаҳмидам чӣ гуфт. дар худат нахал ки чӣ гап шуд охи мошин задира нафаҳмидам. вой акай синате напурсе то ҳамин рӯзаку ба хир нестам. охай чӣ гап шуд охи ҳамра рӯшантарак бифаҳмома янга. воҳ акай синате дар ҳамин хона шиштагӣ будам ки дарам тақ мешава як гудаки ҳамсоя меоя апай манижа ким ки ҷо манижа гуфта омада. гуфтам чӣ гапай? гуфт ки акай саъдира мошин зада дар замин тиника. вай ака бовар ки ма ин қадар этаж чӣ тариф ромадам. меағоти мебинем дар як почам слансия дар як почам дамашини ҳаккастом ғалтида бо хеста фромадам рафтам мебинем саъди тиника дар замин. сунаҷоне то янга нақл мекунӣ ки я моҳи дига мегзара. хай ҳама воқеаро нақл кунед манда воқеаро чӣ хеле шуд ки мошин задат охи? ҳамин рая пишти хонае ку унам пеши ход ҳамаҷоро гуфтам ки бигзаром. ҳамин дидам ки ай ҳама поён я мошин я муқоми сах омадесай. хай гуфтам мошин да хай ҳамин меоя дар пешум тормуз мекуна. хай ба тормуз кад охи? не мона гузашт ба тормуз кад.